давоми саргузашти хоҷа сагпараст. Дар ин дам озодбахт мегӯяд: эй дарвешон, ба мардӣ ва муруввати он ҷавонмард офарин кардам ва чӣ тавр ба даст дароварда шудани он 12 дона лаъли пурбаҳоро, ки ба гардани саг баста буд, пурсидам. вай бошад дар ҷавоб гуфт: дар айёми шоҳи бандарӣ бар болои қасри баланде, ки бар сари дарвоза сохта будам, барои ҳаво гирифтан ва тамошои саҳро ва дарьё нишаста будам ва ба ҳар тараф нигоҳ мекардам. ногаҳ сиёҳии 2 нафарро дидам, ки дар биёбон меомаданд. дурбинро гирифта дуруст нигоҳ карда дидам, ки аҳволашон бад аст. бинобар он зуд барои оварданашон қаровулонро фиристодам. вақте ки онҳоро оварданд, арз карданд, ки 1 нафар мард ва 1 нафар зан аст, ки дар дасташон кӯдак доранд. фармудам, ки занакро ба ҳарам фиристанд ва мардро ба боло биёранд. чун он мард даромад, дидам ҷавоне дар синни 20-солагӣ. ранги рухсораш аз тобиши офтоб тира шуда, аз мӯи сараш фурӯ афтода, ошуфта ва жӯлида, нохунон монанди чанголи дарандагон дароз шуда, маро аз ин ҳол аҷаб омад ва ҳайратам афзуда шуда пурсидам: эй мард, аз кадом шаҳрӣ? ин чӣ ҳол аст? вай аз чашмаш ашк рехта ба домани ман часпид ва гуфт: алҷӯ, алҷӯ, яъне дод аз дасти гуруснагӣ, дод аз дасти гуруснагӣ. зуд фармудам дастурхон партофта шарбат ва таом оварданд ва бисёр дилдорӣ додам. ҷавон андак шароб ва таом хӯрда беҳуш гардид. дар ин вақт ходимони ҳарам якчанд халтаи пур оварданд. гуфтам: тафтиш кунед, ки ин 2 нафар аз куҷо меоянд. чун халтаҳоро боз карда диданд, ҳар кадом пур аз як қисм ҷавоҳир буд, ки ҳар донааш ба хироҷи мамлакате меарзид. аҷабтар он ки ҳар кадом аз якдигар беҳтар ва нафистар буданд. чун он ҷавон ба худ омад, гуфтам: эй бародар, баён кун, ки инҳоро аз куҷо овардӣ? ҳамоно ба ганҷи қорун роҳ ёфтӣ чӣ? ҷавон гуфт: ҳикояи ман бисёр аҷиб аст. асли ман аз вилояти Озарбойҷон аст. падаре доштам соҳибдавлат ва сертиҷорат ва аз барои молу давлат гоҳ дар об ва гоҳ дар оташ мегашт. ба ғайр аз ман фарзанди дигаре надошт. бинобар он маро тарбия мекард. чун синни ман ба 16-солагӣ расид, падарам иродаи сафари бандар кард. маро низ бо худ бурд. ҳарчанд модарам ва дӯстонам гуфтанд, ки ҳанӯз вақти сафари ин писар нарасидааст, аммо вай мегуфт: акнун ман пир шудаам, ки кӣ медонад бори дигар дидори ӯро мебинам ё на. агар умрам ба охир расад, худи ӯ ба сарам бошад. қисса мухтасар, мо ба киштӣ нишаста ба Ҳиндустон раҳсипор шудем. муддате дар он мамлакат гаштем. хариду фурӯхти худро кардем. аз он ҷо ба шаҳри Вазиробод рафта, дар он ҷо низ хариду фурӯхт карда ба тарафи Фаранг равона шудем. баъд аз оне ки ба дарёи кушод баромадем, ногоҳ боди мухолиф бархосту боду борон ва тӯфон ихтиёри киштиро аз дасти нохудо берон кард. шабу рӯзро надониста ба сад изтироб ба рӯи об ба ҳар тараф мерафтем, то ин ки киштӣ ба кӯҳ бархӯрда, шикаста ва ҳамаи молу амвол ва одамон ба дарё афтода ғарқ гаштанд. ман ба тахтапорае расидам ва ба он савор шудам. дигар надонистам ҳоли падарам ва дигарон чӣ шуд. инак баъд аз заҳмат ва машаққати бисёр
баъд аз 3 рӯз он тахта дар гил нишаст. ман рамақе надоштам ки худро нигоҳ дорам. охир ба ҳар машаққат ки буд худро ба канор кашидам ва бар замин афтода беҳуш шудам. вақте ки ба ҳуш омадам, аз дур киштзореро дидам ва оҳиста оҳиста худро ба он ҷониб расонидам. дар он ҷо чандин хонаи хасин дидам ки дар онҳо ҷамоате монанди қаторои сиёҳ, бараҳна ва урён ба ҳоли табоҳ зиндагӣ мекунанд. он киштзорҳо нахудзор будааст. он ҷамоа оташи афрӯхта буданд ва нахуди сабзро бирён мекарданд ва мехӯрданд. ҳамин тавр ба назар менамуд ки аксари хӯроки онҳо нахуд буд. чун маро ба он ҳол диданд, ишора карданд ки ту ҳам нахуд чин ва бирён карда хӯр. ман низ як мушт нахудро бирён карда бо оби ширин хӯрдаму дар гӯшае хобидам. вақте ки бедор шудам, он ҷамоа хостанд ки аз ман аҳвол пурсанд, вале на ман забони онҳоро мефаҳмидам ва на онҳо забони маро. ба ҳар ҳол он шаб дар он ҷо хоб карда, рӯз ба роҳ даромадам ва муште нахуд бо худ гирифтам. 3 шабу рӯз дар биёбони хушк ва беоби сӯзон бо сад машаққат, бо ҷигари сӯхта ва лаби ташна равона будам. хӯрокам танҳо ҳамон нахуд буд. дар рӯзи 4 аз дур ҳисори фалакфарсоеро дидам. чун наздик расидам, дидам ки қалъаи бузург тақрибан давраш 4 фарсах, ҳар фарсаҳаш 8 километр меомад. девораш сар ба осмон кашида тамом аз сангу гаҷ буд. ҳарчанд ба 4 ҳадди он гаштам, ба ҷуз як дар даромаде надидам. он дар ҳам аз 2 тахтасанги мармар буда, бо 3 қуфли хеле калон ки ҳар як баробари рони шутур меомад, баста шуда буданд. тааҷҷуб намудам ки ин чӣ гуна ҷойест. ногоҳ ба тале расидам ки хокаш монанди сурма сиёҳ буд. вақте ки ба болои тал баромадам, тамом ҳайрон шуда мондам. дар он сӯи сиёҳиш шаҳре ба назарам менамуд ки шарфа ва кунгураи айвони ӯ ба қасри кайвон даъвии ҳамсарӣ мекард. бурҷу бораш маъмур ва ороста ва ҳадаш ба дарё пайваста буд. инро дида бо шавқи тамом аз сар қадам сохта ба тарафи шаҳр шитофтам. вақте ки дарвоза ба дарун қадам мегузоштам, бисмилло гуфтам. дар он ҷо марде дидам бо либоси фарангиён ки ба рӯи курсӣ нишаста буд. вақте ки маро бо либоси аҳли аҷам дид ва гуфторамро шунид, маро ба назди худаш ҷиғ зад. рафтаму салом додам. вай ба забони фасеҳ ҷавобам дод ва аз аҳволам пурсид. гуфтам: эй мард, ҳоло маҳалли савол нест ки ман ёрои сухан надорам. ӯ гуфт: гуруснаӣ? гуфтам: бале. гуфт: биншин. биншастам. дарҳол ба пешам дастурхон партофт, нону мурғу бирён овард ва кӯзаи оби хунук ҳозир кард. чун андак нону оби хунук хӯрдам, суст шуда хоб кардам. бегоҳӣ аз хоб чашм кушодам ки он мард таоме пухта тайёр карда мондааст. боз дастурхон паҳн кард, ҳарду ба майл хӯрок хӯрдем. баъд аз хӯрок ва истироҳат, он мард чун дӯстони мушфиқ аз чигунагии аҳволам пурсид. ман ҳам тамоми саргузаштамро гуфта додам. ӯ гуфт: акнун чӣ ирода дорӣ? гуфтам ки
дар ин шаҳр то ба охири умр зиндагӣ мекунам, зеро ки на тоби сафари дарьё дорам ва на тӯшаи роҳ. аз асбоби сафар ҳамин дили пурхун ва пои пуробила дораму бас. он мард табассум кард ва гуфт: фардо шавад фикри фардоро мекунем. он шаб ба осоиш хоб кардам. аввали рӯз хостам ки узри меҳрубонии он мардро хоста ба шаҳр дароям, вале вай гуфт: эй фарзанд, аз бас ки ту аҳли аҷам ва ҳаммиллати ман ҳастӣ, ман маҷбурам ки туро насиҳат кунам. эй фарзанд, ин шаҳр ҷои ту нест. сухани маро гӯш куну худатро ба доми бало наандоз. зуд сари худ гиру бирав. агар барои ба даст даровардани мол ба шаҳр даромадан хоҳӣ, имрӯз ҳам сабр кун. ҳозир ба ҳуҷра даромада белу каланд, ғирболу турбаҳо гирифта баро. баъд ман чӣ кор карданатро мегӯям. ба худ гуфтам ки э вой, ба доми аҷаб одаме афтодӣ ки дар бадали нони шаб имрӯзат кор мефармояд. вале илоҷ надоштам. ба дарун рафта чизҳои номбурдаашро баровардам. вай гуфт: он талро ки дар дур аст мебинӣ? гуфтам: дирӯз аз болояш гузашта будам. ӯ гуфт: ба канори он тал бирав, чанд қадам болотар баро ва хоки онро бикан ва канор андоз, то ки як чуқурии як газа ба вуҷуд ояд. баъд аз он ҳар чӣ кани ба ғирбол рез ва без. он чӣ дар ғирбол монад, ба даруни турба рез. вақте ки турба пур шуд, гирифта биёр. баъд ман боз чӣ карданатро мефаҳмонам. ман аз асли мақсад бехабар ба он макон расидам ва ба гуфтаи ӯ амал карда дидам, дар он хок ҷавоҳири зиёде хоб кардааст. дар андак фурсат он турбаро пур кардам ва чанд дона резаи онро пинҳон намудам. баъд турбаро ба дӯш кашида ба дарвоза овардам. он мард боз нон ва як миқдор мева ба назди ман овард ва гуфт: ҳама ин ҷавоҳироти овардагият аз они ту. ана ин тӯшаи роҳро аз ман гир ва ҳар чиз зудтар аз ин ҷо гурез. пеш аз он ки касе туро дар ин ҷо бинад, худро ба ҷои амне бирасон ва ҷони худатро аз ин бало бираҳон. гуфтам: эй падар, гирам ки ман хеле ҷавоҳир дорам, аммо тани танҳо дар ин биёбони хунхор ва ба чӣ кор ояд? гуруснаву ташна ба куҷо равам? ҷон дар кафу сар дар наздикии талаф бас набуд ки боз ин бор низ ба дӯшам бошад. дар биёбони хушку реги равон, шалғами пухта беҳзи нуқраи хом. он мард гуфт: хуб, эй ҷавони ҷоҳил, ман он чӣ донистам ба ту гуфтам. ту хоҳ аз суханам панд гиру хоҳ малол. алҳол ки аз ин ҷо дур шудан намехоҳӣ, албатта ба шаҳр медароӣ. ин ангуштаринро гир. чун бар сари чорсу расӣ, як марди сафедришеро мебинӣ ки ба ман монанд аст. ӯ бародари ман аст. ин ангуштаринро ба вай деҳ, то ки шояд ӯ дар бораи ту фикре кунад, зеро ки дар ин шаҳр дигар ман дӯсте надорам. мабодо ту кушта шавӣ. охирин насиҳати ман ҳамин ки он мард чизе гӯяд, бишунав ва чунон кун. суханони ӯро қабул карда, ангуштаринро гирифтам ва ба ӯ миннатдорӣ карда ба шаҳр даромадам. дидам шаҳр ороста ва пероста. занон ва мардон дар бозорҳо ба дуконҳо нишаста савдо мекунанд. дар кӯча занон бо мардон шароб менӯшанд. ҳама хурсанд ва шод менамоянд. ҳама либоси аҳли фарангро доранд. дар миёни бозор аз бисёрии мардум роҳ гашта натавонистам. камтар сабр кардам, то ки
дар гашти рӯз бозор сусттар шуду мардум ба ҳар тараф пароканда шаванд. баъд аз он ман ба чорсу даромада ҳамон шахсеро ки дарвозабон дарак дода буд дидам, ки ба рӯи курсӣ нишаста ва дар дасташ асои мурасса дорад. пеш рафтаму салом додам. вай ҷавоби саломро дода ба рӯи ман тунд тунд нигоҳ кард ва гуфт: эй писар, ба ин ҷо чӣ гуна расидӣ? магар бародари гарданшикастаи маро надидӣ? гуфтам: дишаб дар назди ӯ будам. ӯ маро аз даромадан ба шаҳр монеъ шуд, аммо ман гӯш накардам, зеро ки он қадар риёзат кашида будам, ки гуфта наметавонам, ки қуввати рафтор надоштам ва ба шаҳр даромадан хостам. бинобар он бародар ин ангуштаринро ба ту нишона фиристод. он мард андак фикр карда истоду баъд асп талабида савор шуд ва маро бо худ гирифта ба хонааш бурд. хонаи вай бисёр зебо ва хушнамуд буд. имораташ бутакаллуф, асбобу анҷомаш бузургона, ходим ва хизматгорҳои бисёре дошт. то шаб суҳбат карда нишастем. вай пинҳон аз ходимонаш саргузаштамро пурсид. вақте ки ҳикояи маро шунид, гуфт: ин ҳама саҳл буд, ту акнун ба доми бало афтодӣ. гуфтам: эй падар, аз барои худо маро аз ҳолати ин шаҳр огоҳ кун, то ки бидонам сабаби ин ҳама манъи ту ва бародарат аз даромадан ба ин шаҳр чист? ӯ гуфт: бидон, ки мардуми ин шаҳр бутпарастанд. подшоҳи инҳо бисёр мағрур ва мутаассиб аст. қоидаи инҳо ҳамин, ки агар ғарибе бар ин шаҳр дарояд, ӯро ҳеҷ кас ба манзили худ роҳ намедиҳад, то ба подшоҳ арз шавад. он касро ба назди подшоҳ мебаранд. вай мефармояд, ки мусофири омада ба бут саҷда кунад. агар аз ин амр гардан тобад, сарашро мебуранд. инчунин агар касе дар ин шаҳр ягон шаб хоб кунад, дигар берухсатии подшоҳ ба ҳеҷ ҷое рафтан наметавонад. лекин ҳамин қадар ҳам дорад, ки ҳар кас, ки ба бут саҷда кунад, ба вай занг гирифта медиҳад. гуфтам: эй падар, акнун ҳоли ман чӣ мешавад? он мард гуфт: хуб ҳоле фикре мекунам, ки расво нашавӣ ва озоре набинӣ. баъд аз он камтар фикр карда истода гуфт: фарзанд, барои ту зани хубе ёфтам. гуфтам: он кист? гуфт: духтари вазири аъзам, ки дар ҳусну ҷамол монанд надорад. синаш ҳам ба 15 расидааст. гуфтам: вазири аъзам ба монанди ман як касе кай духтар диҳад? гуфт: эй фарзанд, расми ин шаҳр он аст, ки ҳар кас бутро саҷда кунад, гар ғариб бошад, духтари шоҳро талаб кунад ҳам додан мегиранд. ба ғайр аз ин, ман ҳам филҷумла қадру эътиборе дорам. туро ҳанӯз надида ва нашинохтаам. ин тасодуфи хуб шуд, ки фардо рӯзест, ки подшоҳ ва сипоҳу раъия ба зиёрати буткада меравад. мо ҳам меравем. ту бояд аз рӯи зарурат бутро саҷда кунӣ. баъд албатта корҳо мувофиқи муддао мешаванд. шабро бо роҳат гузаронидем. субҳ наздик шуд. маро ба ҳаммом фиристод ва либоси фоҳира дод. вақте ки аз ҳаммом баргаштам, он мард савор шуд. маро низ бар маркабе шинонида ба сӯи бутхона ронд. он бутхона дар канори дарьё буда, чунон бо тартиб ва ороиш буд, ки забон аз шарҳи он ҷоиз аст. дар он дам халқи он шаҳр аз 8 сола то 70 сола хурду калон дар он ҷо ҳозир буданд. духтарони хуршедсимо ва писарони юсуфлиқо дар ҳар тараф саф саф зада сайру сафо мекарданд. мо низ сайркунон то ба ҷое, ки подшоҳ ва умаро ба хизмати
бараҳман ба ду зонуи адаб нишаста буданд, рафтем. онҳо ҳама сарҳо бараҳна, гӯшҳо бар овози бут доштанд. ман мувофиқи таълим бутро аз рӯи дил зиёрат кардам ва дасти бараҳман ва подшоҳро низ бусидам. баъд домани вазирро гирифтам ва талаби духтари ӯро кардам. подшоҳ аз он мард пурсид, ки ин кист, аз куҷо омадааст? он мард гуфт: аз хешони ман аст, ба умеди зиёрати бути бузург омадааст. алҳол духтари вазирро дида моили ӯ гардидааст. ҳоло илтимос дорад, ки вазир бо амри подшоҳ ба ғуломии худ ӯро қабул кунад. амри бути бузург фарз аст, гуфт подшоҳ. инро шунида бараҳман дарҳол риштаи сиёҳеро оварда ба гардани ман андохт ва маро ба пои тахти бути бузург овард ва ба саҷда фармуд. баъд сухане чанд гуфта буд, ки аз даруни бути бузург овоз баромад, ки ӯ мегуфт: хоҷазода хуш омадӣ, аз марҳамати мо умедвор бош. инро шунида халоиқ фарёд карда ҳама бар хок афтоданд. баъд аз ин подшоҳ ба ман либосҳои фохир бахшид ва дар берун нағора навохтанд. дар ин дам овоза шуда рафт, ки ба аҷами бути бузург назар кардааст ва духтари вазирро ба ӯ додааст. он рӯз то шом дар будкада будем. вақти шом ба вазир, подшоҳ ва бараҳману кашишон савор шуда ба хонаи вазир рафтем. дарҳол духтарро оро доданд ва ба назди шоҳ оварданд. ман барои ӯ нигоҳ карда ҳурвашеро дидам, ки назараш набуд. бараҳманҳо бо расму оини худ духтарро ба ман никоҳ карданд. подшоҳ рафт. ман бо он парипайкар хилват намуда ба висоли якдигар расидем. рӯзи дигар ба хизмати шоҳ рафтам. шоҳ маро ба худ муқарраб кард ва инъомҳо медод. вале ба инъоми ӯ маро эҳтиёҷ набуд, зеро ки духтар молу зари бисёре дошт. алқисса 1.5 сол бо ҳамин ҳол гузаронидем. дар ин муддат духтар ҳомила шуда бисёр азоб кашид. ман гирья мекардам. 3 шабу рӯз дард кашид ва мурд. ман гиребони худро пора карда ба болини ӯ нишаста мегиристам, ки ногоҳ аз тарафи дигар шева ва фарёду фиғон баланд шуд. занони бисёр ба дарун даромада, ҳамин ки ба ман мерасиданд, ба сарам як мушт мезаданд. қариб буд, ки дар зери мушту лағади онҳо кушта шавам. дар ин дам касе аз пушт гиребони маро гирифта пас кашид ва аз миёни бало ба канор бурд. чун дидам ҳамон мард буд, ки бо ман он занро гирифта дода буд. ӯ гуфт: барои чӣ гирья мекунӣ? гуфтам: эй золим, намебинӣ, ки гавҳари якдонаам аз дастам рафт? он мард табассум карда гуфт: ҳоло ба марги худ гирья кун. вақте ки гуфтам ба ин шаҳр чаро омадӣ, гуфтӣ, ки илоҷ надоштам. акнун ана илоҷат ҳамин. ба ҳар ҳол маро ба девонахона оварданд. дидам, ки подшоҳ умаро бараҳманон, тоҷирон ва ҳар хел табақаи аҳли шаҳр ҷамъ шудаанд. тамоми молҳои ман ва занамро ба миёна рехта далолон қимат медоданд. ҳар кас ҳар чӣ мехост гирифта зар медод, то ки тамоми онҳоро нақд карданд. баъд ба он зар ҷавоҳир харида ба як сандуқча андохта ба ман доданд. ба як сандуқ озуқа гузошта бар аспе бор карданд. баъд як шутур оварда маро ба он савор карданд ва сандуқчаро ба канорам гузоштанд. вақте ки ин корҳо шуд, кашишон ва бараҳманон, зикркунон ва ноқусзанон пеш афтоданд.
халқи бисёре аз паси мо меомад. бо ҳамин тантана ба беруни шаҳр баромадем. аз ҳамон дарвозае ки рӯзи аввал даромада будам берун шудем. он марди дарвозабон маро дида оҳ кашид ва ба чашмаш об давид. ниҳоят ба ҳамон ҳисор расидем ки дар рӯзи аввал дида будам. бараҳман аз кисааш калиде бароварда қулфҳоро кушод. 200 нафар ҷавони зурманд бо зури тамом дарро кушоданд. баъд ҷасади мурда, ман ва сандуқи хӯроквориро ба дарун дароварданд ва ба замин гузоштанд. бараҳмани бузург ба ман наздик шуда гуфт: эй ҷавонмард, рӯзе оянд, рӯзе раванд. ана ин зану фарзанд ва молҳоят, ана ин озуқаи 40 рӯза аст. хурда хоб кун, то ки бути бузург ба фарёдат расад. хостам ки аз ҷо хеста он чӣ бояд бигӯям. он марди аҷамӣ пеш омада ба забони аҷам гуфт: хомӯш бош, дар фикри худ шав ва ҳарфе магӯ ки ҳамин ҳозир месӯзонандад. боре маро дар он ҷо гузоштанду худҳошон берун рафтанд ва дарро бастанд. ман аз бедимоғӣ сарамро ба зонуи ғам гузошта гирьяи бисёре кардам. баъд аз андак фурсат гармии ҳаво бӯи бад ба ман чунон асар кард ки қариб буд нафасам бурида шавад. сарамро бардошта ба ҳар тараф нигоҳ мекардам. дар ҳама ҷо устухонҳои пусида, рехта, ҷасадҳои шалхида, сандуқҳои зару ҷавоҳир афтода хоб мекарданд. аз қаҳр хеста ба ҷасади духтари вазир чанд лағат задам. баъд ба ҳар тараф давидам. шояд паноҳгоҳе биёбам ки аз тобиши офтоб халос шавам, вале наёфтам. он рӯз ба ҳамин ҳол гузашт. шаб ҳам аз тарсу воҳима ва ҳавои бадбӯ хобу ором надоштам. рӯзи дигар ба ҳамин қарор омадам ки сандуқҳои шикастаро ҷамъ карда дар поёни ҳисор, дар ҷое ки тобиши офтоб камтар буд, як паноҳгоҳе созам. ман он тахтаҳоро болои ҳам чидам. рӯз дар сояаш менишастам ва шаб ба болояш хоб мекардам. аз як тарафи ҳисор як ҷӯйчаи майдаи оби гарм ҷорӣ буд. рафта баромадгоҳи онро дидам ки ба қадри даҳани офтоба аз 7 ҷояш ба девор сурох гузоштаанд. бо он об ва озуқаи мазкур дар он кунҷи ҳисор чанд рӯз зиндагӣ кардам. қариб дар 40 рӯз тӯшаам тамом шуд. аз ин ҳол хеле ба ғам афтода бисёр гирья мекардам ва хобам бурда мондааст. вақте ки бедор шудам, овози мардумро шунидам. мурда оварда буданд. ман хомӯш нишастам, то ки дарро баста рафтанд. оҳиста пеш рафта нигоҳ кардам, дидам ки марде мурда ва зани пиреро ҳамроҳи ӯ оварда буданд. сандуқи хӯрокворӣ низ дар пешаш буд. ба худам гуфтам ки хубаш он ки ба озуқаи ӯ шарик шавам. сандуқи худро бардошта пеши ӯ рафтам, ки қисме аз озуқаи ӯ гирифта ба ин андозам. аммо вақте ки ба пеши ӯ расидам, сандуқ аз дастам ба сари ӯ ғалтид ва ӯ нафасашро набароварда ҷо ба ҷо хобид. ӯ мурда буд. ман ҳам сандуқу озуқаи ӯро гирифта зиндагӣ ба сар бурдам. ҳанӯз он ба охир нарасида буд ки боз мурдае оварданд. хӯрокам зиёда шуд. ҳеҷ моҳе набуд ки ризқи ман намерасид. баъд аз 3-4 моҳ бо мақсади шикор ба сари мурдаи нав оварда шуда рафта дидам ки нозанин духтареро овардаанд. синаш 17-18 сола буд. рӯяш ҳамчун офтоби анвар, либоси умарзодагон дар бар. ӯро дида ошиқ шудам. ӯ маро дида наъра кашид ва аз зурии воҳима беҳуш шуд. ман пеш давида ӯро дар бар кашидам
ва ба кунҷи ҳисор бурдам. дар он ҷо ба рӯяш об зада ба ҳуш овардам. чун чашм кушод, боз воҳима намуда аз ҷо хеста гурехт. дар дили худ гуфтам, хуб ҳеҷ ҷо рафта наметавонад. ӯро ба ҳоли худаш вогузоштам. аммо ҳар рӯз дур дар рӯ ба рӯи ӯ нишаста хӯрок мехӯрдам. чун чанд рӯз гузашта дид, ки ман ба ӯ зарар намерасонам ва хӯрокворӣ дорам, андак ром шуда нон талабид. ман ҳам бо мулоимати ӯро ба наздам ҷеғ задам. таому мева ва ғайра ба ӯ хӯронидам. баъд бо забони хуш фирефта ба ҷои худ бурдам ва аз аҳволаш пурсидам. ӯ гуфт, духтари вакилусалтанати подшоҳ мебошам, номзади писари амакам буд. дар шаби никоҳ шавҳарамро дарди кулунҷ гирифту мурд. маро ҳам ҳамроҳ оварданд. аммо ту кистӣ? ман аҳволи худамро шарҳ додам ва гуфтам, ки худо туро барои ман фиристодааст. аммо ӯ хомӯш монд. чанд рӯзе бо ӯ мадоро ва муросо ба сар бурдем. охир ба ӯ таклифу занушӯӣ кардам. вай қабул кард ва бо он ҳурваш дар он ҷаҳаннами дунё 3 сол умр гузаронидам. дар соли сеюм як писар зоид. дар ин муддат кори мо он буд, ки ҳама рӯз барои саргардонӣ дар он ҳисор мегаштем ва сайри ҷавоҳирот мекардем. ҳар чӣ ки ба назари мо хуш меомад, бардошта ҷамъ мекардем, то ин ки тифл ҳам 2 сола шуд ва аз шир ҷудо гашт. рӯзе ба занам гуфтам, ки то кай дар ин зиндон менишинем. ӯ гуфт, то вақте ки барои наҷот кӯшиш кунем. сухани зан ба ман рӯҳ бахшид ва маслиҳат карда қарор додем, ки ҷои оббароро васеъ карда бароем. баъд аз ин мехҳои сандуқ ва тобутҳоро ҷамъ кардам ва аз аввали рӯз то бегоҳ ва аксар шабҳо низ дар он обшор нишаста, мехҳоро бо сангҳо зада, ба зур як порча ҳам аз он обгузар мекандам. занам бошад, мех ҷамъ карда меовард. гоҳ як хирман мех мешикаст, вале як парча аз он санг канда намешуд. 1 сол зур задам, то сурохе пайдо шуд, ки аз он як одам баромада метавонист. пас ҷавоҳири ҷамъкардаамонро ба халтаҳое, ки аз остинҳои либоси мурдагон сохта будем, андохта бо худ гирифтем ва шабе таваккал карда аз сурох берун шудем. ҳеҷ кас моро надида, мо ҳам халтаҳоро ба китф партофта, бачаро бардошта ба биёбон равон шудем. 1 моҳу чанд рӯз роҳ гаштем, шабу рӯз алаф ва гиёҳ хӯрдем. аз тарси ҷон ба ҳеҷ ободоние нарафтем. ин аст ҳоли ман ва амволи ман. вақте ки ҷавон ҳикояташро ба охир расонид, хоҷа сагпараст мегӯяд, дилам ба ӯ сӯхт ва ӯро нигоҳ дошта аввал имтиҳон кардам. баъд аз он аз ҳама ҷиҳат озмудам, нозири саркори худ кардам ва дар ҳолат мунис ва ҳаммаҷлиси худ сохтам. занаш бо шоҳзодахоним ҳамсӯҳбат буд. муддате бо ҳамин ҳол гузашт. шоҳзодахоним 2-3 фарзанд кард, вале баъзе дар тифлӣ ва баъзе баъд мурда рафтанд. шоҳзодахоним ҳам баъд аз чанд сол вафот кард. айш бар ман талх шуд. мулки фаранг бе ӯ ба ман хуш наменамуд. ниҳоят ба подшоҳ арз карда, вазифаи шоҳбандариро ба он ҷавон гирифта додам ва худ рухсат талабида, бародарон ва сагро гирифта равон шудам. чун ба вилояти аҷам расидам, аз ҷиҳати ин ки касе аз фаъол ва кирдори бародаронам огоҳӣ наёбанд, нанги сагпарастиро бар худ писандидам. муддатест ки дар аҷам истиқомат дорам, то ҳол ки ба далолати ин писар
ба хизмати подшоҳ мушарраф гардида аҳволи худро баён кардам. эй дарвешон, ман аз хоҷазода пурсидам ки ту аз мардуми кадом вилоятӣ? вай таъзим карду зинҳор талабид ва баъд аз он гуфт: шаҳриёро, давлатат безавол буд. камина духтари ҳамон вазирам ки пеш аз ин подшоҳ ба он пирӣ бегуноҳ хашм намуда ҳабс карда буд. вай ба ғайр аз ман фарзанде надошт. бинобар он бо худ лозим донистам ки ба халос кардани вай кӯшам ва пинҳон аз дастгирон ба нишопур рафта ин мардро ба назди шумо овардам. акнун ихтиёр дар дасти шумост. чун духтари вазир будани вай маълум шуд, хоҷа оҳи дарднок кашид ва бехуд шуд. вақте ки ба ҳуш омад, гуфт: дареғ ки ранҷам беҳуда ва зоеъ шуд. дареғ ки дар охири пирӣ ранҷи сафар кашидам ва пардаи худро даридам ва ба мақсад нарасидам. ба ӯ гуфтам: мақсадат чӣ буд? ӯ гуфт: подшоҳо, азбаски фарзанд надоштам, ӯро ба фарзандӣ мехостам. ана ин ҳам аз найрангбозони рӯзғор гурге ба либоси барра будааст. эй дарвешон, ба аҳволи он марди корафтода дилам сӯхт. ӯро ба пешам ҷеғ зада, ба гӯшаш муждаи васли он моҳвашро гуфтам. ӯ як дараҷа таскин ёфт. баъд фармудам духтарро ба ҳарам бурданд. барои падари духтар аспу либоси нав фиристодам ва аз зиндон ба ҳамон бурда бо иззати тамом ба даргоҳ оваронидам. худам то дари даргоҳ рафта ӯро пешвоз гирифтам ва падарвораш ба бар кашидам. дасташро бусидам ва аз сари нав ӯро боз ба мансаби вазирӣ барқарор намудам. ба хоҷа хилъат ва мансаб инъом намудам ва шаҳрро оинабандӣ карда, дар соати нек никоҳ кунонда духтари вазирро ба хоҷа додам. хоҷа чанд гоҳ бо он духтар зиндагӣ кард. 2 писар ва 1 духтар аз ӯ монд. ҳоло яке аз писарони вай маликутуҷҷарор ва дигараш хазинадор аст. эй дарвешон, мақсад аз ин нақл он буд ки чун шаби гузашта саргузашти дуи шуморо шунидам ва мехостам ки шумо ҷуръат пайдо карда 2 нафари дигаратон ҳам нақли худро бигӯед. чунон тасаввур кунед ки дар чортоқ нишастаед ва ман ҳам яке аз шумоям. поёни қиссаи хоҷа сагпараст.